Бародаро, умедворам, ки ҳама каса хуб, сиҳат, саломат ва сарбаланд ҳам бошед. Аввалан, аз яку яки шумо манзарат, ки хела набидем дар, гӯем ки, хати алоқа. Дӯстои азизам, кадоме ки мебинен ва поделить кардан, ба каси дигар расондана фуромӯш накунед. И ҳамон хизмати шумо, муборизаи шумо мешавад, ки шумо ин навора ба каси дигар, гӯем ки, кӯшиш мекунед расонданда, то ки дигар ҳамватанҳои азизи ман, азизмонам бибинанд ва, гӯем, хулосаи худшона бироранд дар ин масъалае, ки имрӯз мо суҳбат мекунем. Ана имрӯза суҳбати мо таълими мактаб ҳаст, танзими либоси мактаб ҳаст ва, гӯем ки, ва ғайра, ҳамон проблемаи дониш. Дар ҳамин масъала камтар фикру назари худмона мегӯем ва шумоам, дӯстои азизам, метавонед ба зери коммент нависен. Ман қабул накардам одам, барое ки программа уже ҳама ҳаст. Бигӯем ки, ман ҳамон программаи худам, ки дигар қабул накардан ва ҳамроҳи шумо хел суҳбат кардан, ҳамин программа қатъ мекунам, барое ки ман надорам. Ози стрим халос шидаги аст, ҳамаш вора, ҳамаша харидан дар кор аст ва ҳамаи маблағ места. Ӯ чиз барои мо нест, яъне ки мо ҳозир ӯ бинандаву ӯ, бигӯем ки, якду суме ки аз Ютуб меомад, бо дар роҳи ҳамин Ютуб сарф мекардем, ӯ чиз нест. Ростша мегӯм, баъди ҳамин проблемаи Россия, бигӯем ки, ин чиз мурд. Барои ҳамон ман ҳозир позволять намекунам, ки аз шумо маблағ пурсам барои стрим кардан. Номус ва виҷдонам намебардорад, ростша мегӯм, барое ки мефаҳмам, медонам, шумоам ранги ман бар ин дар ғарибӣ кӯшиш, меҳнат, талош, бигем, мекунем, ки то ки ду танга ёбену фарзанд, падар, модар, як беморӣ ва дигаротона, бигем ки, сарҷамъ кунем, нигоҳ бин кунем. Барои ҳамон ман ин чиза барои худам лоиқ намедонам, ки шумо бар ин инсонҳои мушкилидор, яъне ки бисёр мушкилии калон дорад, ин ҳамватанои мо Тоҷикистон аст, ҳамашон. Як стакан илоҷ боша, мебахшед. Ин мушкилӣ бисёр калон аст барои мардуми мо. Аз мегӯянд ку, ҳамин фолбин ё ки дигар инсон, ё ки дигар шароитҳое ки доранд мардум, ино аз посухта истифода мебаранд. Яъне ки ту маҷбури ку, пеш фолбин мерави, медонад, ту маҷбур ҳастӣ, аз ту пул талаб мекунад, ту маҷбур метӣ. Пеши духтур меравӣ, ту маҷбур ҳастӣ, гӯем, аз ту пул талаб мекунад барои хизматаш, ту маҷбурӣ метӣ. Яъне аз маҷбурияти шумо истифода мебаранд. Бале, ман медонам, шумо имрӯз ҳамун маҷбуриятеро дорен, мисли беморӣ ва мисли, бигем ки, дигар чиз. Пеши домуло меравӣ, ҳазрат, я дуо бите, то сумуш натӣ, бигем ки, недовольный, бояд ӯ дуорам фурӯша. Яъне ки ин чизо дар ҷомеа аз посухта, аз эҳтиёҷманд истифода бурдан дар ҷомеаи мо бисёр калон истифода мешавад. Барои ҳамон ман ин чиза барои худам раво намебинам, ки аз шумо, медонам, шумоам озодида эҳтиёҷ дорен, шумоам озодида ниёз дорен, шумо мехоҳед як озод бошен дар ин олам. Аммо ман худамда ҳамира, бигӯем ки, позволять намекунам, ки аз ҳамин ноилоҷии шумо истифода бурда. Ма да студияда пул дар кор аст, ма да интернетамда пул дар кор аст, мара, намедонам, стримамда пул дар кор аст, мара студиямда пул дар кор аст. Яъне хеле гуфта аз шумо пул кандан, ин кори ҷавонмардӣ нест. Ман ҳамин хел тасаввур мекунам, барое ки ҳамун дарде ки ман дорам, ӯ дарда шумоам доред. Яъне ҳамун мушкилие ки ман дорам, ҳамон мушкилиро шумо ҳам доред. Ин ҳисоби як кидать да мешавада, як инсона кидат кардагӣ бар ин мешавад, аз ниёзи ӯ маҷбурӣ пул гирифтан мешавад. Барои ҳамо ҳар чизе ки ҳаст, мана ҳамон хел қабул кунед, ҳамватанои азизам. Яъне ки узур, камтар шиштан мушкилтар аст, не ки ба ҳар ҳол ҳар чизе ки ҳаст, шумо маро ҳамон хел қабул кунед. Яъне ки ҳамин студия надорам, ман бе студия қабул кунед. Дар дуруни мошин эфир кардестам, значит, дар дуруни мошин қабул кунед. Барои чӣ? Барое ки ҳар коре ки ман карда истодам, ҳамун аз хидм карда истодам. То ҳамин рӯз ман аз ягонтаи шумо барои студия пул бите, барои пул бите, барои интернет пул битен, барои камера пул битен, барои дигар чӣ пул битен. Ҳамин телефон ман мози кредит аст, барое ки бо камтарак эфир тозатар бироя. Ҳамира ман кредит гирифтагӣ ҳастам, кам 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 хидм дода истодам. Яъне ки ман аз шумо пул пурсидан ин барои хидм раво намебинам, ки ман аз шумо пул гирифта, дар қафом декоратсия кунаму, фасон кунаму, хушрӯ кунаму, зебо кунаму, студия бираму бигираму, барам ҳар рӯз бишинем дар студия, ҳами гап ма гап занам. Ма дар студиям гап занам, ҳами гапа гап мезанам, дар дуруни мошинам гап занам, ҳами гапа гап мезанам, дар хонаам шишта гап занам, ҳами гапа гап мезанам, дар кӯча рост рафта гап занамам, ҳаму гапа гап мезанам. Баъзе инсонҳо мегӯянд, ки бояд костюм пӯшӣ, галстук пӯшӣ, куртаи сафед пӯшӣ, қафота декоратсията хушрӯ кунӣ, студия бигирӣ, ира таъсираш зиёд аст, мега барои мардума. Видео намекунам, ки шумо да таъсир кунам, ман видео мекунам, ки шумо фикр кунед дар бора. Навори ман мақсадаш ҳамин аст, ки шумо дар ҳамун камбудиҳое, ки ман мегӯм, шумо фикр кунед ва ира мо якҷоягӣ роҳи ҳаллша бояд пайдо кунем. Ман ба ин мақсад видео мекунам, на ин ки барои худнамоиш додан пеши шумо да ман зур ҳастам, ма гарениям. Не, манам мисли шумо як одами оддӣ ҳастам, коргар ҳастам, кор мекунам, ҳам зиндагим да мекунам. Айсари зиндагим кам тарак зиёдтӣ мона, намерам ягон галстук бигирам худам да, ягон фасон кунам хидма, бо ҳамура, бо ҳамо кредити телефон ма метам, бо як чиз дига. Хулас, қати шумо гап мезанам дар ҳамин эфир. Барои ҳамо, ҳамватанои азизам, мана ҳамин хел қабул кунед, чӣ хеле ҳастам. Ягон зур гаррени вертушказан, картушказан не, ман оддӣ мисли шумо одам ҳастам, аммо шояд ки камтарак дар фикрронӣ, яъне ман дигахертар фикр ронам. Яъне иҷа дар фақат фарқияти мо дар фикр кардан ҳаст ва гуфтан. Яъне ки дар иҷа ман метавонам бугум, шояд шумо аз ман бештар медонед, аммо дар ҳамун гуфтан шумо бигем ки наметавонед. Яъне ки ягон хулас, яъне ки мушкилоти худтон аст. Ҳар чизе ки камбудӣ дорем, мушкилоти худтон аст. Шояд дар ҳамин ҷа мо камтарак фарқ кунем: ман метавонам бугум, шумо наметавонед бигем. Барои ҳамо, дӯстои азизам, ман ягон гарени нестам, ягон гуфтия, ман тоҷикистонӣ ҳастам, мисли ҳар як тоҷикистонӣ ҳастам, манам як бандаи офаридгор ҳастам. Барои ҳамо, ҳамватанои азиз, мегзарем, шурӯъ мекунем. Агар маро қабул кунем, чӣ хеле ки ман ҳастам, ҳамин хел қабул кунем, мо шурӯъ мекунем дар суҳбат, мегзарем. Ҳукумати Тоҷикистон либоси ягона, мегӯем ки, мардума маҷбур карда истодааст, ки то ки мардум либоси ягона, бигӯем, маҷбуран бигиранд. Хоб, дар ин тараф ман бигӯем, ки дар бидани либоси мактабӣ, либоси ҳарбӣ, либоси ва ғайра ва ғайра ва ғайра либосҳо, ман рости гапа бигӯм, тарафдорам ҳастам, ки мисол гирем, агар ки он чизе ки аз буҷаи давлат дода мешавад, барои мисли ҳарбиёд аз буҷаи давлат метан ку либоса, талаб мекунанд, ки ҳарбӣ бояд либоси ҳарбӣ қатӣ бигарда. Барои чӣ? Барое ки барои дода мешава ӯ либос. Агар ки ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ки талаб мекунад, ки шаҳрвандо ё ки кӯдакҳо ё ки хонандагон ки либоси ягона дошта бошад, мо баръакс аз ҳукумат талаб мекунем, ки пас бите бепул, бепул бите аз тарафи ҳукумат, дизайн табика, либос табика барои мардум, барои хонандагон. Дар СССР, мисол гирем, либоси мактабӣ аз тарафи мактаб дода мешид. Барои ҳамун мактаб талаб мекард, ки ту либоси ҳамун лентачаи мактабӣ, фартукчаи мактабӣ ва ғайраҳо ту пӯшида ба мактаб равӣ, либоси мактабӣ. Яъне ин чиз дода мешид, ин чиз маҷбур карда намешид, ки ту бихар ҳамира. Яъне ки дар иҷа савдои маҷбурӣ рафта истодааст. Хоб, мо чаро дар мактаб яъне ягона мекунем кӯдакора? Агар ки мо ягона кунем, чаро муаллимо ягона нестанд? Чаро муаллимодам дизайн карда дода намешавад либоси муаллимӣ, муаллимагӣ? Мо ки мехоҳем мактаба якранг бибинем, якранг бошад, пас чаро ҳукумат ба муаллимон либоси ягонаи мактабӣ, яъне муаллимӣ дар вақти кориш бояд муаллима, муаллим байнами тарз костюм, байнами тарз туфли, байнами тарз галстук, рангаш ҳамин ранг бояд бошад, яъне ки бояд дар мактаб бошад. Чаро мо дар муаллимо намебинем ин чиза? Муаллимам дар ҳамун мактаб ҳаст ку. Чаро муаллим, муаллима ҳар чизе ки мехоҳа мепӯша, меояд мактаб, таълимдиҳанда, чаро мо таълимгирандара маҷбур мекунем? Ин қонун аслан чӣ қонун аст, ки мо мехоҳем мактаба бибинем ягона, яъне як хел бошад, рангам чуҷаи ғозварӣ. Хоб, фарз кардем, қабул. Шумо мо ҳеҷ чаро муаллима накардем чуҷаи ғозварин як хела? Мисол, муаллими мактаби рақами 3 костюмуш кабуд мешавад, муаллими рақами 5 костюмуш сирх мешавад, муаллими рақами 21 костюмуш сиёҳ мешавад, муаллими мактаби рақами 1 мисол гирем костюмуш ягон ранги гулобӣ мешавад, ягон ранги дигар мешавад, ё киртошон фалон ранг мешавад, брукошон фалон ранг, туфлиёшон рангошон фалониш сирх мепӯшад, иш кабуд мепӯшад, иш сиёҳ. Чӣ ба мо дизайн тагда муаллиморо накарда истодем? Савол ба ҳамон ҳукуматдоро. Чаро мо дар парлумон мо мебинем якташ Гуччи пӯшидагӣ, якташ Долче пӯшидагӣ, якташ гуфти ҳамон гапо дигар дигар фирмаҳо пӯшидагӣ ҳастанд, дар парлумон меоянд, мешинанд. Чаро мо дар парлумон намебинем либоси ягонаро? Занакҳо, мардакҳо бояд галастуктон яхела боша, туфлиётон яхела боша, киртотон яхела боша, фирмаш фалон фирма боша, озода бировардагӣ ё тахмина бировардагӣ фирма боша. Чаро мо парлумона ягона намебинем либосоша? Ин савол барои худи бигем ки ҳукуматдоро ҳаст. Чӣ ба мо ягона намебинем? Чаро мо мошини ягонаи ҳукумата намебинем, ки мисол гирем вақти СССР ҳама Волга, яъне кор мерафтагӣ раисои ҳамаи колхозу совхозу ноҳия ва аз ҳамун депутат саркардагӣ то раисои ҳамаи миллат Волгаи сиёҳ қатӣ мегаштанд. Яъне ҳамада як хел Волгаи сиёҳ. Чӣ ба мо имрӯз намебинем? Чӣ ба мо мебинем дар пеши парлумон ё дар пеши дигар корхонаҳо мо мебинем, ки аз ин тараф Рейндж Роверро, аз ин тараф гуфти ҳамун гапо Тойотаву ин тараф Мерседес, чӣ хеле ки мошин хоҳем сувор шида истодем. Чаро мо парлумона ягона намебинем? И чӣ аст, ки мо қонуна фақат барои кӯдак бирорем? Ин қонун барои тифл бошад, барои мактабрав бошад. Ин чӣ давлатдорӣ аст? Пас чаро мо ягона намебинем дигар чиза, дигар сохтора намебинем? Барои чӣ фақат мо қонуна сари кӯдак мебирорем? Чӣ аст аслан? Чӣ ба мо депутатора ҳамаша дар як хел мошин аз ҳисоби давлат, яъне мошине ки дастрас, арзонтар барои кор рафта омаданаш аз ҳисоби давлат наметиҳем? Чӣ ба хел нест? Чӣ ба мо давлат шида хонара проект дода наметавонем, фақат гудака дар сараш қонун мебирорем, ки ти инаи либоса пӯш, барое ки ин либоса озода бироварда истодааст ё ки тахмина бироварда истодааст? Ин чӣ давлатдорӣ аст аслан? Аз куҷо мегиред шумо ин давлатдориро? Барои чӣ? Мегзарем, яъне ин савола ҷавобша умедвор ҳастам, ки шумо менависен зери коммент ва бигем, ки ҳукуматдороам каме сари бояд бишинанд, фикр кунанд, ки он чизе ки дар худат раво намебинӣ, дар сари кӯдак раво набинӣ. Ман надидам, ки фарзанди як депутат, як намедонам, як баландпоя айнан ҳамун либоса пӯшида мактаб равад. Ман ин чиза надидам. Барои оно литсеи хусус аст ва маълимҳои хусус аст ва бигем, ки дарси хусус аст ва либосе, ки чӣ хеле ки мефора, ӯ сувор мешаванд, мепӯшанд, мераванд ва ӯро шофёр мебарад, дар мактаб мемонад, шофёр мегира, меёрад. Дар сари и танзим фикр кардан фикр намекунем. Қишлоқҳое ки мо дорем, мактаб надоранд, раҳ надоранд, намераванд, намеоянд ва мегарда мега, ки барои ҷа раҳ кардан 1 миллион доллар мерава километраш ва фалон. Не, ман ҳисоб кардам, дар Тоҷикистони мо барои раҳ кардан он миллион долларе, ки дар Аврупо меравад дар 1 километр раҳ, дар давлати мо 3 миллион доллар меравад, яъне ду баробар, се баробар қимат меравад раҳ. Барои чӣ? Барое ки мо 93% кӯҳ дорем, ҳамаи қишлоқҳои мо дар байни кӯҳ аст. Барои уҷа раҳ кардан чӣ қадар столбо задан мешавад, ки ура ӯ раҳа бисозӣ. Раҳе ки мо дорем, ӯ раҳ нест, просто як ҷора трактор қати тела карда, камтар асфалта рехта, дар болои ӯ селфи кардан, ӯ раҳ нест. Ӯ як туф кардан дар рӯи миллат ва фан кардани халқ, халқи оддӣ мешавад. Ман дар бораи раҳҳои кӯҳистон бисёр бигем, ки тамошо кардам, хусусан дар Хитой ва дар дигар ҷоҳо, бигем, ки худи Непал ва ғайра ҷойҳоро ман дидам. Амо кӯҳистонҳоро аз ин тарафи кӯҳ ин тарафи кӯҳ барои гузаштан, ё ки аз поёни кӯҳ болои кӯҳ биромадан, ё ки аз болои кӯҳ поён фуромадан бисёр, бигем, ки осон аст, ягон мушкилӣ надорад. Агар инсоне ки бига ва миллион долларам барои ӯ тратить, яъне ки расход намекунӣ. Осонтарин чиз, яъне канатный дорога мегӯянд, яъне роҳи тросӣ, ягон мушкилӣ надорад, ки мо аз поён ва то болои кӯҳа столбаҳоро зада, бисёр калон требовать намекунад. Роҳи, бигем, ки ҳамун вагонаке, ки трос аст, болода мотор ҳаст, кабина ҳаст, заводить мекунад, мотор мекашаш, то ҳам болоро мебарад ва аҷо заводить мекунад, бо обратно мардума мефурора. Яъне ин 1 километру 2 километр не, балки то 5, 7, 8 километр ё ки то 10 километра мешава ира карда. Агар ки бисёр дароз кардан ки нахостем, кӯтоҳ кӯтоҳ расстояние 1 километр, 2 километр да, мисол, як пост, ду пост, яъне ки якум этаж, дуюм этаж, сеюм этаж карда, то ҳамун қишлоқа бурда мешавад. Бисёр раҳҳое дидем, Яғноб ва ғайра ҷойҳое, ки имрӯз мушкилии бераҳӣ дорад ва мегӯянд, мо намедонем чӣ хел равем. Барои чи? Поёнда овай, уҷа коприк кардан дар кор, ов калон нест. Барои мо шарт нест ӯ тараф мошин бигзара ё и тараф мошин бигзара. Мо метавонем трос қати аз и бари кӯҳ ба и бари кӯҳ канатный раҳ кардан, мисли дигар давлатҳо хел ҷо. Барои чӣ? Барое ки мо дар уҷа ниёзи раҳи шолкӣ надорем ва уҷа аҳолӣ зиёд надорем, ки мо уҷа торговля дошта бошем, барем, биёрем. Яъне ки мо метонем ҳалли масъалаи инами хеле болои кӯҳистонда зиндагӣ мекунад, дигар, дигар, дигар ҷода мо то ҷои даркорӣ, ки мардум метавона биёяд, и тараф мошин мерава, раҳҳои канат кунем, яъне ки канатный дорога кунем. Трос ролик дора ва троси майда дора, ҳалқо дора, ҳалқо қати трос мегзара ва мекаша, мебара, ягон чӣ надора, то ҳам болора мекаша, мебара ва ай боло метавона поён биёяд. Ва агар ки мо ира платный кунем, яъне ки биромаданаш 1 сомон боша ё 2 сомон боша ё 3 сомон боша, фуромаданаш 3 сомон боша, агар ки ҳукумат ира зуртон намераса кардан, шумо метавонед, ки ба як инсони соҳибкор, ба як инсоне, ки метавона, уна бародар ресторан ки шуд, дар ҷои ҳамун ресторан ҳам тари дута сета раҳ, турист аввалеш ки пайдо мешавад, яъне ки биромадан, фуромадани турист дар ҷои муайян ва қишлоқҳо, дигар ҷо Осон мешавад. Мо бисёр раҳое ки дорем, мисол бисёр қишлоқҳои Бадахшон ин проблемаро мо дорем. Мо бисёр қишлоқҳои худи Айнӣ, Анзоб, Варзоб ва ғайра ҷойҳо мо ин проблемаҳоро дорем, ки мо зимистонда мошин мега баромада наметавонад. Уда мошин дар кор нест, дар ҳолат ки мо дар раҳи канатӣ кунем, яъне канатный дорога мегӯянд, тросқати, ва спокойно метавона ҳар як инсоне ки меояд борша свор мекунад, хеш свор мешавад ва ҳамо муайян як чанд сад кило бор, қариб ман дар Хитой дидам, 5 тонна бора мегира, мебарора болои кӯҳ. 5 километр раҳда 5 тонна бора мекаша, 5 километр мекаша, мебарора, ки ӯ кӯҳда да ягон ҷо раҳ нест. Дар болои кӯҳ 15 нафар зиндагӣ мекунанд. Хотири 15 нафар, яъне ки анаму раҳа сохтагӣ, плюс халқи анамуҷа зиндагӣ мекардагӣ бепул аст. Яъне ки бибинед, мо метавонем ира бикунем. Халқ ки дар уҷа зиндагӣ мекунад, барои ӯ бепул аст. Аммо дигар инсоне ки меояд, меҳмонӣ меравад, туристӣ меравад, як чиз барои ӯ пулакӣ аст. Мо чаро ин условиёра дар ҳукумат чем шишта мо гова зот ном кунем ё авлод ном кунем, мо кӯдакҳоро дар либоси ягонаш кунем, чӣ хеле либосаш кунем, тахмина фурӯша пул кор кунад. Охи биёен мо камтарак сари пешравии и давлат, и ватанам бояд фикр дошта бошем, фикр кунем. На ин ки модар аз яғноб барои таваллуд карда натонистан духтур рафта наметавона, модар фаромада наметавона, раҳ нест, болои хардаву модар вафот куна ҳамроҳи фарзандаш. Ӯам агар гарчанд дар кӯҳ зиндагӣ куна, ӯ тоҷикистонӣ аст, ӯ фарзанди сарзамин аст, ӯ умед ба и замин дорад, зиндагӣ мекунад. Ё ҳамин мушкил аст, ки ҳамун 10 метра, 5 метра оҳанора, бетонора ҳамун шикоф карда, шикоф карда шинондан ва бигем ки раҳи канатни кардан, трос қатъи ҳамун бара биёра, бигем ки барои мардум аз ин тараф я мотор, аз ин тараф я мотор гирён мекунӣ, фалон метр ранги лифт бар ин худаш ҳамун знак дора, мекаша, мебара ҳамунҷа ман мекуна, аз ин тараф меҷиқӣ, меёра дар инҷа ман мекуна. Болои ҳам тросе ки ҳам қадар бигем ҳамун мостора меқапидаги трос аст, ӯ намекана, ӯ ягон чиш намешавад. Чӣ ба мо бояд дар сари ин чизҳо фикр кунем, ки мо чӣ кор кунем мардума аз мушкилӣ бирорем? Мо ҳукумати мо фикр дорем, мо чӣ кор кунем мардума барем дар дуруни мушкилӣ битиқем? Мо чӣ кор кунем ин мардума барем як азобш битем? Як бор фикр и тарафа кардан дар кор аст, на ӯ либос. Фарз кардем фурӯхтем, чандин сол шид либоси ягона мефурӯшем. Солона чанд сум аз либоси ягона даромад мешавад? Ки отчёт мета ва кадом фирма аст ин либоси ягонаро медухтагӣ ва куҷо меравад? Чаро Эмомалӣ як бор дар баромадаш мехезӣ аз як говхона гап мезанӣ, чанд сум даромад дорӣ гуфта? Не ки дар Тоҷикистони мо зиёда аз 1 миллион талаба дорем, 1 миллион либос фурӯхта мешавад солона, куҷо мешавад пули ва чандӣ фурӯхта мешавад, даромадаш чанд мешавад? Ки отвечать мекунад дар ин ва дасти ки аст? Чӣ баъзи налог меспора ё намеспора? Чаро аз ин чиз гап намезанӣ, Эмомалӣ Раҳмон? Хуб, фарз кардем ту аз як одаме ки намедонам дута мирғ дора мепурсӣ, чанд тухм мегирӣ як моҳда айда мирғ? Бале, бале, хуб, хуб, хуб. Як рӯз баъд дутаи тухм мегирӣ. Бисёр хуб, бисёр хуб. Дута мурғ дорӣ, дута мурғ, бисёр хуб. 15 бор дутаи тухм. Яъне ки дар як моҳ 30 та тухм мегирӣ. 30 тухм, хуб, хуб, як сомони 20 дирами. Дамашни қимат аст, хонагӣ. Мебарӣ мефурӯшӣ. 30 тухм агар та як сумӣ ҳам фурӯшӣ, як моҳда 30 сомон даромад будааст. Нағз, нағз. Агар ту 4 та мурғ кунӣ, 60 сомон даромад медидӣ як моҳда. Нағз будааст. Агар 100 мурғ кунӣ, хеле даромадат хуб мешудад. Я мурға мерай обсуждать мекунӣ, Эмомалӣ Раҳмон. Чаро ту як бор но ҳоли уна мардуми дар байни кӯҳ мондагиро обсуждать намекунӣ, ки ӯ мардум раҳ надорад? Чӣ кор куна уҷа бояд биравад? Худ дар сол 30 соли президентӣ нарафтаям уҷа, агар рафта бошам вертолёт қатӣ бурданат. Раҳ намедонӣ, раҳ кадом аҳвол аст, мардум кадом азобда аст. Мо ина хеле ҳукумат дорем, ки фақат выгоди хича, выгоди оилара фикр мекунад, даромада чӣ хел кунем, куҷора фурӯшем, чанд кор кунем, чӣ фурӯшем, чиро маҷбур кунем дар сари халқ, то ки халқ аз мо харидорӣ кунад. Аммо раҳ сохтани ҳамун мардуме, ки дар байни кӯҳҳо аст, барои ӯро раҳ дар корам нест. Барои ӯро чизе дар кор ҳаст, ки аз ин минтақа ба ин минтақа ба ҷои зарурӣ, яъне ки омода шава, яъне омода тонад. Барои ӯ раҳ дар кор нест, ӯ мошин қатӣ равад. Лекин аммо и ҳалли мушкилӣ ҳаст. Платформаҳо сохтан, оҳано қатӣ хел мемонӣ турбора. Даже миллиону миллиард намеравад дар ин чиз. Раҳҳоро сохтан, даже барои ин чиз инноватсионный аппаратам дар кор нест, ки ӯра бигира тов бита. Дар ӯ тараф якта мотор, дар ин тараф якта мотор. Трос мешавад. Ин мотор троса сист мекунад, ин мекаша мебара. Вақти иси дар кор шид, гирён мекунад, ин мотор троса мекаша, иси меёра дар ин минтақа, бигем ки мерасонад. Чӣ мушкилӣ ҳаст? Байни кӯҳҳои мо, ки ҳамун наворҳоро ман мебинам, мисол гирем 1 километр, 1.5 километр аст байношон. Ҳамин чиз сохтанаш мушкил аст. 1 километр канатный дорога раҳ сохтан барои мардума омода кардан, ки мардум таҳда овай наметавонанд гузашта, кӯпрук дар кор аст. Ҳамун мардум бояд ҳамун ова ис тай кунанд. Ҳамта як раҳи канатӣ, як хоначаи яшикӣ сувор мешавад, меяд дар ин тарафи раҳ мефурӯяд. Мушкилӣ ҳал. Яъне ки мо ина намуд бигем ки ҳукумат дорем. Ман дар сари масъалаҳо ҳамватанҳо мегӯям, ки ҳамватанҳои азизам, шумо фикр кунед, шумо худтон фикр кунед, ки ин масъалаҳо раҳи ҳал дорад. Раҳи ҳал дорад. Ҳатто ки хеле чихтакӣ кӯҳ боша, хеле чихтакӣ. Аз иҷа то 1 километр якта мекунӣ, иҷа платформаи фуромадан мекунӣ, бо иҷа сувор мешавад дуюмишда бо 1 километр, бо сеюмишда сувор мешавад 1 километр, 4та 5та платформа мекунӣ, 15 минут 20 минута мерава, аммо троса мекаша мебара. 40 минут 45 минут болои кӯҳда мерава, мераса хонашда. Зимистон барф мебора, мардум мега мо наметонем. Мардум мега мо барои ордомон овардан, аз қишлоқ ордомон овардан, яъне ки мо бояд 20 қопча орд бигирем, 2 халтаи мега харда бор када агар биёем, мо бояд 10 бор фуроем, бироем, як хар дошта бошем. Чӣ ба мо намекунем ҳамун раҳи канатный дорогам трос қатӣ, ки ҳамун 1 тонна 1.5 тонна бора гирифта битона ҳамун раҳи мо, ҳамун троси мо, ва боре ҳамун мардума аз он минтақаи то мошин меомадагӣ раҳ, то ҷои мошин намерафтагӣ раҳда бикаша бара, ҳамун мардум азоб накаша. Ҳамун мардумам хичона як инсон фикр кунад. Дар як ҳолати беморӣ як чиз, ҳамун раҳ қатӣ фуроян, ҳамун дорога, ҳамун раҳи канатӣ қатӣ ва дальше мошин қатӣ бираванд то беморхонашон. Мардум аппендицит мурдааст, мардум таваллуд накарда натониста занакҳо мурдааст. Ва Эмомалӣ дар Душанбе ҳар рӯз рақс, базму бозиву намедонам чун чизо. Вақте ки мо аз камбудӣ гап мезанем ва ҳалли камбудиро гап мезанем, ки ин масъала ҳал дора, ва ту мегӯӣ ё террористан, ё душмани миллатан, хоини миллатан. Ман намефаҳмам на девонагии тура, на ҳушёрии тура. Аз ҳамин рӯз иборато мо талаб мекунем, яъне ин масъалаҳоро дида биро ва вобаста кӣ, барои мардума раҳ накӣ, барои мардума раҳи канатӣ кӣ. Яъне 2 турба айс мезанӣ, 2 турба айс троса мекашаму, халос рафта меояд. Як мотори майда ки нами разведкагиам бас шад. Я барабани калон мемон, троса мебандиш, товуш мети меёра мебара, ягон мушкилӣ надора. Дар сари ин масъала фикр ки Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумат. Дуюмин масъалае ки фикр мекунӣ, дар масъалаи либос бояд мактаб ягона, парлумон ягона, муаллимоам ягона, муаллимаҳоам ягона, ҳамаш пас ягона, нақлиёте ки кор меоянд ягона. Ҳамаш ягона. На ин ки фақат ӯ қонуна дар сари кӯдаки 7-солаву 6-сола бирорӣ. И ҳукуматдорӣ нест. Мардакӣ метавонӣ қонун бироварда, кор карда метавонӣ. Мо аз ин ба баъд мебинем депутатҳои ту либосҳои гуччиву буччи қатӣ нашинана, либосе ки озода мебирора ягона. Анаму костюме ки кӯдак дар мактаб мепӯшад, материалаш анаму материал боша барои калоно пӯшида дар парлумон, дар маҷлис бояд бишина. Ноҷа мо мегӯем ки бале, и ягона ҳаст, мо соблюдать мекунем ягонара. Барое ки аз депутат то мактаб синфи як мехондагӣ 7-сола кӯдак бояд ягона пӯшад. Фаҳмидем Эмомалӣ Раҳмона ва парлумон. Дар сари ин масъала чот кашишта фикр кунем. Вақте ки наметонем, яктарафа нақапем. Зуртон ба кӯдакҳои 7-солаву 6-сола нарасад, ки либоси ягона бояд боша ё ки дигар чи. Аз ҳисоби давлат бо дода шава бояд ин чиз. На ин ки маҷбур кунӣ ки ӯ кӯдак бихарад. Ва мегзарем ба таълиму тарбия. Чӣ ба таълим, тарбия, институт, университет ва ғайра корҳо, мактаб саркардагӣ то дигар ҷо барои моро фасод задагӣ аст ва пулакӣ аст. Чӣ ба ин чиз пулакӣ? Чӣ ба дар ин давлатҳо пулакӣ нест? Давлатҳои аврупоӣ пулакӣ нест. Дилхоҳ бигем, олигоҳҳои давлатӣ бепул аст. Фақат пасту пат мекунӣ, медуроӣ, мехонӣ, бо баръакс барои студент пул метан, хобгоҳ метан ва ғайра чиз барои давлат, барои мардуми худаш. Эмомалӣ Раҳмон дар бисёр ҷаласаву маҷлисҳош мо мебинем ҷавонҳо ояндаи миллатанд, ҷавонҳо ояндаи миллатанд. И руша 333 бор сиё мекунад. Ҳукумати Тоҷикистон барнома ва программаш ҳамин аст ки яъне ҳама ҷоро пулакӣ кардагӣ аст. Шумо хонда натонед. Баранам легче управлять. Бесавода управлять кардан осонтар аст. Ҳар чи бигӯй бовар мекунад, барои ки ӯ хондагӣ нест, ӯ намедона, ӯ намефаҳмад чӣ гап аст. Меброри як гусаларо ҳамҷа мемонӣ, як текстш метӣ, мегӯй бихон, мехонам, ама бовар мекунам. Мегӯ гарени зур будааст, и да гап набудааст, и рост мега. Ира бибин, Тоҷикистон ба пеш, ободира бибин, алафа бибин, дарахта бибин, кабутира бибин, гулзора бибин. Яъне ки инсона тупой кардан ва управлять кардан осон аст. Чеме ки инсони басавода управлять карда намешавад. Инсони мефаҳмидагӣ, дарк мекардагӣ инсона управлять кардан қиин аст, барое ки ҳамон як инсони бесавода бигӯй ки и пиёла аст, бовар мекунад. Фарқш чия? Мегӯянд пиёла дам об мерезӣ, стакан дам об мерезӣ, бакал дам об мерезӣ ва ҳамаша якҷоя карда бигӯ ки ҳамаш пиёлаан ку, ҳамаша мега пиёла аст. Ин чиз осон аст кардан. Барои ҳамон Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумати Эмомалӣ Раҳмон хусусан ин чизҳоро чӣ кор кардан? Пулакӣ кардан. Бояд олигоҳҳои давлатӣ ягонташ бояд пулакӣ набошад. Яъне ҳамаш бепул бояд бошад. Ва инора гирифтан кардан пулакӣ. Ҳамое ки инсоне ки мелеса, бизӣ мекунад барои амода шояд бепул карда монда бошад. Аммо олигоҳ пулакӣ дар ягон давлат нест, беғарзи Азия. Ӯ инсоне ки ӯ ҳукумате ки медона ё ки мехоҳад ки ҷавонҳо ояндаи ин давлат гуфтаги ҳукумат ҳадди ақал дониша бепул мекунад. Ва алайкум салом. Ҳадди ақал дониша бепул мекунад, то ки ӯ дониш надошта бошад, кадом оянда мешавад? Ӯ фаҳмиш надошта бошад, кадом оянда месозӣ? Диққати ӯ ҷавоно. Ва дар тамоми рақс бозӣ студентҳоро бурдан, кӯшиш кардан, аз дарсҳо монондан, иам як барнома ҳаст. Ино намехоҳанд шумо, фарзандони шумо, фарзандони мону шумо фардо ба фаҳм бошем. Барои ҳама ҳамара пулакӣ кардагӣ аст. Оиле ки пас Ҳеҷ ка позволять намекунад фарзандча бихононад. Фарзанд 18 сола шид, ма бачам паспорта бира, бачам, амо Россияда сарахам ки, кор ки, биё, баъд я Опелет мегирем, баъд я занат метиҳем. Фарзанда баъд бо уговорить мекунем, ки бира, амуҷа созай. Ва ин фарзанд мегира ва тамом. Ҳаёти ӯ фарзанд аз миллион якта дута, бигем, аз ҳазор, аз 100 000 як дута удачи улыбнуть каса карда, гуфтиам русо, ягон бизнеси, ягон кор да часпида нараванд, дигар боқимондааш ҳамаш лопаткаш дар даст. Кадом оянда ҳаст, Эмомалӣ Раҳмон, туда савол? Ҳамин ҷавоно кадом оянда ҳаст? Ва ино барои фарзандони худшон хусусан таълим метаҳанд, то ки фардо шуморо, фарзандотона, фарзандони ино управлять карда битонанд. Ино мебаранд фарзандошон, аз пул ва шоти шумо мебаранд, дар хориҷаҳо мехононанд, дар дохил муаллимҳои беҳтарина меоранд, дарс метаҳанд, мактаби хусус мехононанд. Хулас, ино фарзандошона ҳамун образованиеро метаҳад, ки шуморо, фарзандотона фардо боз фанд карда битонад. Барои ҳамон тамоми олигоҳ, аз мактаб, садик саркардагӣ, ҳамаш пулакӣ аст ва шумо камтаринат позволять мекунед. Баъд аз ҳамурам хондан шумо да ҳеҷ чӣ дода намешавад. Баъд шумо дилшикаста мешинед. Серамо мехонӣ, 5 сол чӣ кор мекунӣ? Ҳеҷ. Мо бисёр одаморо медонем, юридически хондан, дипломат хондан ва ғайра ва ғайра. Тоҷикистон хай дипломаташ мактаби оддии дигар давлатҳо қатъи баробар аст. Хондан, аммо ҳеҷ кида дар кор нашиданд. Ӯ да ҷо нест дар уҷа. Агар аҳамият битем, биёем, ҳамаш фарзандои хичона ҷоро алиш карда омадааст. Эмомалӣ имрӯз мехоҳад фарзанди хичабта ҷоша, дигариш мехоҳад фарзанди хичабта ҷоша, дигаришам мехоҳад фарзанди хичабта. Иш куни, иша мелеса, иш куни, иша мелеса, ки фарзанди ё дар ҳамо ҷои хидошон биёяд. Кадомиш кӯшиш кард, ки аз мардуми оддӣ кадр бигирад? Ё ки мардуми оддӣ дигар кадр надорад? Бале, хеле нимкола нимколаям бошанд, ҳамо кадра дорад. Не ки ин сохтор хусусан сохта шидагӣ, ки шумо ва фарзандони шумо, набераҳои шумо набояд дониш бигиранд мукаммал. Навиштан, хондан, моя, твоя права, амира ёд бигиранд, халос. Ҳатто ки иҷозат наметаҳанд, ки ҳуқуқи худша бидонад, ҳуқуқи конститутсионии худша. Барои донистан барои шумоам, фарзанди шумоам, фарзанди манам иҷозат наметаҳанд, ки ӯ бидона ӯра. Ва ба ҳамин саҳм гузоштагиё нами як гурӯҳ милисаву военный ва ғайраҳое, ки камтар аз дигарро дида, шояд барои ӯра шанс додагӣ ҳастанд. На, ту биза, бигард, пул шабкаш бигӣ, ӯра дуздӣ ки, ира ҳар коре мекунӣ, бика, туда иҷозатай, фақат намон, ки ё сарша бардорад. Саҳми калон гузошта омадаистагӣ. Ва мо ба ин система, ба ин сохтор, ба ин давлат, ба ин программаи гирифтагии ин инсонҳо мо куҷо мерем ва чӣ мешем, номаълум аст. Як чиш маълум аст: агар камтараки дига бестем, ҷои биромадагӣ монда, обратно мерем. Агар қафота нигоҳ ки, 15 сол, 20 сол, 25 сол пеш агар бигард, нигоҳ ки, ё ки баъди солҳои 90ам нигоҳ ки, ку аз имрӯза зиндагитон хуб буд. Аз имрӯза зиндагитон хуб буд. Шумо ҳуқуқ доштен замин бигирен, шумо ҳуқуқ доштен гандум кунен, тарбуз кунен, харбуза кунен, зиндагитона барен, зағир кунен, рӯған кунен. Шумо ин ҳуқуқа доштед, ҳадди ақал ҳуқуқи гап зада надоштед. Ҳадди ақал ғурури тоҷик, тоҷикистонӣ дар дигар ҷо буд, ки тоҷикистониҳо ба ғуруранд, ҷанга гузаштанд, шерои наран, гап нест. Яъне ки ин ғурур буд. Ва имрӯз чӣ монд аз ҳамон? Читон монд? Хитонда савол бутед. Марди кор чумо зачумарни кучару чиқрикан, ғиломи рус, ғилом барои шикам хича фурӯхтагӣ, ин ҳами чизо монд дар 30 сол. Аз як миллати ғурур, ғуруруш мисли анаму кӯҳо буд. Ғурури мардуми мо мисли анаму кӯҳомон ғурур доштем. Лекин имрӯз самый зачумаренный народ дар дунё омадем мо шидем. Барои чӣ? Барои ки мову ту сол то сол поколении мо баъд аз омадани мо ё ки мо баъди мо во ё чӣ кор кардан? Ҳамун образование мегирифтагии фаҳмиши ӯра кӯтоҳ кардан гирифтан. Кӯтоҳ, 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 дар кор нест, дар кор нест, иш дар кор нест, дигариш дар кор нест. Китоби пешворо бихонем, пешво зурай, рақс бозӣ ки, телевизорро тамошо ки, пешво зурай, рақс дабра, стадион дабра, рақс ки, инаҷа рақс ки. Ҳамун илми даркориро оста-оста аз ҳуқуқат маҳрум кардан, оста-оста аз донишат маҳрум кардан, оста-оста. Баъд мегӯянд ки мо гарани донишҳои зур дорем, мо олимои зур дорем, мо Рӯдакӣ доштем, мо ӯ хонда буданд Рӯдакӣ шид, ӯ хонда буд Бобоҷон Ғафур шид, ӯ хонда буд шоир шид, ӯ хонда буд нависанда шид. Чӣ ба баъд аз Рӯдакӣ Бобоҷон Ғафур 100 сол мешава ай тоҷик як Рӯдакӣ дига таваллуд намешавад, як Бобоҷон Ғафури дига таваллуд намешавад. Барои чӣ? Барои ки ино сократить кардан амо дониши шуморо, программаро убирать кардан гирифтан. Ятта, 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 ҳамта мо рафтем тарафи поён. Ва имрӯз тасмимгиранда худи шумо ҳастед, ҳамватанои азизам, сари масъалаҳо. Мо мехезем, до двое мегем, муаллим мега ки 1 километр роҳ 1 миллион доллар аст. Мо барои 12 хоҷагӣ як уҷа 8 километр роҳ соз, 8 миллион расход кунем барои 12 хоҷагӣ. Чӣ мегӯӣ ту? Қиин будааст. Бал и тарафша фикр намекунӣ ки э ҳамватан, шарт нест дар иҷа раҳ биданаш, шарт нест иҷа мошин биёяд. Барои мо раҳи тросик канат недорога ки. Барои мо фарқ надорад ту чӣ кор мекунӣ. Мо яъне передвижение дошта бошем. Вертолёт биёрмон як ҳафтада як бор рейс ки. Мо хӯрокҳомонро харида оварда иҷа таъмин карда битонем. Зимистонда заложники барф мешаванд. Халқи Яғнобу Айниву боло дар зимистон заложники барф мешаванд. Барф ёро заложник мегирад то моҳи апрела, охирои апрела. То агар барф ов нашава, раҳуй нашава, раҳи хар, ино дар нам мобайни кӯҳ боло да ку заложникан, ҳеҷ ҷо рафта наметонанд и халқ. Аммо Эмомалӣ туалет брава, вертолёт меёра, вертолёт қати туалет мерава Эмомалӣ. Чӣ ба мо тагда дар байни халқомон ҳамун минтақаҳо чӣ ба мо вертолёт намемонем? Брава мардума биёра як ҳафтада як бор. Чӣ ба мардум касал мешава, мо вертолёт роӣ намекунем? Не ки Шорух касал шава, мо самолёт қати Германия меёрем, Шоруха лечение кунем. Ва ӯ мардуми Яғнобе ки, ӯ мардуми Айниву дигар дигар Бадахшону дигар мобайни кӯҳбудагиё ай Шорух чӣ камбудӣ доранд? Ё ӯ тоҷик нестанд уҷо? Шорух худаш тоқа тоҷикай. Дӯстои азизам, ҳамватанои бениҳоят гиромӣ ва олиқадрам, бибинем оянда мо бояд яъне и камбудиҳое ки гуфтам ва ҳалли масъалаҳоро пешакӣ ман фикр карда баъд мегӯм ки ин масъала ҳал мешавад. Оянда ҳукуматсозии мо анамӣ мешавад, яъне анамӣ камбудиҳоро аз байн бурдан. Мо медонем ки дар як ҷо 30-та 40-та хона ҳастай, 20-та хона ҳастай. Уҷа дар раҳ кардан вообще бессенсай, не стоит уҷа раҳ кардан. Мошин бурда, мошин биёя, мошин брава, уҷа намешавад. Уҷа ҳамчун як қишлоқ, ҳамчун як бигем ки ҷои зиндагӣ ба ҳисоб намеравад. Фақат уҷа як ҷои даромад, яъне гӯшт бигем, як чӣ хеле гум шумода ба забони оддӣ карда бигем, яъне ӯ як чарогоҳ аст ки дар уҷа одамо зиндагӣ мекунанд. Хай ӯ дил бастагиан ҳамуҷада намеоянд. Не ки барои ӯ бояд мо раҳ кунем битем. Раҳе нест ки мошин брава ва дигар чиз. Бояд раҳе ки намо раҳи канатӣ гуфтам ва ғайра раҳо, ин масъалаҳоро бояд бибинем то ҷои лозимира. Бояд аз ҳамин чизо бояд мо истифода барем то ки ӯ омад рафтшон ҳаракат дошта бошанд ва дар зимистону дар дигар вақтҳо барои ӯра ҳатман бояд вертолёт кор кунад. И аз буҷаи давлат саралка расход мешавад, фарқ надорад. Ҳеҷ набудан дар ҳафтаи як бор барои ӯ имкон боша ки рафта оварда ва бурда мони дар хонаш. Чизе ки муҳим ва ҳатмӣ аст. Ва фарзандои ӯ фардо мехоҳад дониш бигиранд, илм бигиранд. Қишлоқҳои калони поён, ҷое ки мошин меравад, уҷа мактаб ҳаст ва дигар қишлоқҳои дурдаст мактаб надоранд. Омада наметавонанд дар инҷа то ки фарзанди ӯ сабақ бигирад. Чӣ хел ӯ ояндаи Тоҷикистон мешавад? Ӯ чӣ месозад ки ӯ гудак на навишта метавонад, на хонда метавонад, на ягон чиро медонад. Дар хонаш ҳамон чизе ки падараш медонад, ҳамонро дарс дода истодааст. Мо намешавад як канатни дарога кунем ки ҳамон кӯдакон мактаб ақаллан омада равад. Саҳар биян ақаллан мактаб, бо бар бигардан бираванд. Чӣ ба мо сари ин масъала? Ида миллиард доллар расход намешавад. Ида ӯе ки расход намешавад ки дигар Эмомалиро талхаш бикафад. Неки аммо мешавад ку ҳамин масъаларо ҳал карда. На ин ки биёр дар болои як чиз, як раҳа дидам, бовар ку кӯпрук шикаст аст, мобайниш қат шидааст, овда қариб расидеста, хел қад аст, хеле. Инам хел аст, да, кӯпрук қат шидааст. Тоҷики мо ҳам бисёр бағайратанда, мардуми тоҷик. Баъд бисёр умнианда, каллаи зур донанд. Ҳам қадар каллашон зур аст ки ба ақли баданда. Ҳамин чиқирира ку санг қати то ина миёнша пир кардагия, то ҳам нимша. То ки мошини хеле назана, ҳамонро пир кардагиян. Ака ӯ кӯпру худаш шикастагӣ, представит ки чанд тонна санга партофтагиян, ӯ ябора қат шидагӣ аст. Дил лавдам хеле часпидагӣ ку бо болошта мошин қати гузашта ист. Хандотона бизанед. Наход гуфтуме, ҳамин ақл боша ки ҳамин коре ки ҳозир шумо карда истодем. И чӣ ақл аст ки ӯ қадар санга дар онҷо партоӣ вазмин шава, ябора қатшидагӣ оҳана биҷиқава, бо ту болошта мошин қатӣ бибро. И чӣ ақл боша, и чӣ фаҳмиш боша иёда. Ҳама ҳамун тарафта омадаиста. Ҳама ба умеди якдигар аст ки шояд ягон ки омада ҳаминҷара фикр кунад. Ҳозир чапа шава, баъд мегӯем ки коприки мо чапа шид, об бурд. Эмомалӣ Раҳмон ҳеҷ кара фикрша намекунад. Эмомалӣ да тира об мебара, коприк то об мебара, хонавода то об мебара, оточа то об мебара, фарзандо то об мебара. Похрина Эмомалида. Иҷа бояд ту худат фикр кунӣ ки чӣ кор кардан дар кор аст. Бояд чӣ кор кунӣ урат? Заказ кунӣ крана, як крана. Ҳамун коприка сбор ҳуч куна бигира дигар тарафда ва кувалдора бигиред дастотонда бизанен ам оҳана. Рост кунен, ҳадди ақал кунен. Ай таш бо оҳан монда дополнительный барои қад нашидан бо варид кунен, сварка кунен. Мустаҳкам када. Обратно бо кран қати ҳуч кунен, дар ҷош монен. Ӯ дуруни ӯра санг пир кардан қати ку ҳалли масъала нест. Ӯ ябора чандин тонна санг бо ҷиқидагия ӯра. Мошин мегзара куна хеле купру качат самета. Тоба кам худу гуфтум қандотона бизанен шерои на. Ана каллара бибин. Тонна санги чанд тонна як ҳама санга дар ҷо рехтагия. 5-6 тонна санг ҷиқидагия ӯ коприка. Ябора қат шидагия. Олимем да, олим калла дорем да, бисёр зур фикр мекунем ки ҳамин мо ҳам чиқирира пир кунем, болоша нигоҳ накар, болош лавш омадагия ку, ҷора нигоҳ накар. Ҳам чиқирира нигоҳ ки ҳам нуки мошин нараса, мошин рис накуна. Санга пир ки болотар ки гузаштан мегирӣ. А ӯ тараф ҳуй бихӯра, и тараф ҳуй бихӯра, ҳечи намекуна. Лиш биам чиқирӣ пир шавад. Ну то инаи дараҷа бигӯем ки одамои басаводу олим дорем ки то инаи дараҷаҳо фикр мекунанд. Барои ман ватанои азизам, қурбони чашмои ҳар яктатон, яъне ояндаи Тоҷикистонро ба сохтани Тоҷикистон ва ба таълим, фарзандоро таълим додан Барои чи Амрико ё ки дигар Хитой ё ки дигар ҷоҳо пеш мераванд? Барои он ки онҳо фарзандошонро таълим метаҳанд, техника, технология, пешравӣ, ихтироъ кардан ва ғайра корҳо. Мо ӯо бепул метаҳанд таълима барои фарзандошон дар Япония ва дар дигар ҷоҳо, яъне техника, технология хондан, ихтироъ кардан бепул аст барои ӯра. Бу ҳукумат пул метаҳад, ки ту бикина ин кора. Агар то он вақте ки дар Тоҷикистони мо барои пешравӣ дониш бепул нашавад, мо як қадам пеш намерем. Ира ёдтон наброрем, як қадам пеш намерем. Ва фантастикаи Эмомалӣ Раҳмонам бовар накунед. Ҷавони ояндаи Тоҷикистон, Тоҷикистон ба пеш, Тоҷикистон ба пеш. О, куҷо мерава ба пеш? Куҷо мерава? Як кӯдак, як ҷавон мехоҳад бирава, як кӯдак мактаб бирава, ту барои ӯро маҷбур либос фурӯшӣ. Агар надошта боша, мактаб нарава бояд. Як ҷавон мехоҳад як институт бихона, як кор куна, бояд ӯ 5-6 ҳазор доллар биспора. Ай куҷо бояд биёва як кӯдак биспора, як ҷавону пула? Бояд падар модараш бита бихонона ӯро. Куҷо ба пеш мерава и Тоҷикистон? Куҷо? Ё ки $100 да паспорти заграниш фурӯшу, и роиш ки Россия бирава кор куна, кӯча бурва. Кӯча рафтан ба пеш мешавад. Хулас, ҳамватанои азиз, бозам як бор дигар манзарат, ки чандин вақт набудем. Медонем хитон, яъне беморӣ ҷарроҳӣ буд. Барои ҳамо ака имрӯз боз тасмим гирифтем, яъне 1 сентябрам наздик шид, бозам ҳамо кашаҳо, бозам ҳамо проблемаҳои либос, бозам проблемаҳои таълиму тарбия ва сар шид дар Тоҷикистон даводав, аз он ҷумла аз хонаи хидмон, ки худи кӯдакҳо барои либоси худшон меброянд, кор мекунанд. Кӯдак талаба, яъне ки бизнеси Эмомалиро бибинед, бояд талаба. Ман ҷарроҳӣ шидагӣ, ман дигар кор карда наметавонам, худам ховм, худам гуфтам гапо да як хлебзор шидагӣ хов. Ода бо либос гирифтан дар кор, бо китоб гирифтан дар кор, сумка гирифтан, ҳамаеро бояд мо бихарем. Имрӯз кӯдак меброя, кӯдак инаи аз пешвои шумо, раҳми шумо ва барои миллат. Имрӯз кӯдак меброяд, дар бозор салафан мефурӯшад, дар бозор меравад, чи мефурӯшад, то ки аз Эмомалӣ Раҳмон ва аз ин ҳукумати ҳароми намӣ либос бихарад. Шумо представить мекунед? Кӯдак имрӯз дар бозор арроба мекашад, то ки аз нами ҳаром бояд либос бихарад, барое ки и ҳаром мехоҳад, ки ҳамаи кӯдак бояд якхела бошад, якхел либос дошта бошад. Мефаҳмед амира? Кӯдак дар вақти истироҳаташ бояд истироҳат кунад, ягон санатория биравад, ягон намедонам хонаи момаш бирава, як қишлоқ бирава, қишлоқ будаги шаҳр бирава, як тамошо кунад, роҳат кунад, истироҳат кунанд, дам бигиранд. Кӯдак дар вақти истироҳаташ ғами сентябрша хӯрда маршрутка кор мекунад, ғишт мереза, арроба мекаша, салафан мефурӯша дар кӯчо, мусурка мечина, бахлашка мечина, то ки то сентябра аз ами ҳаром, нами программаи ҳаром, инами ҳаром бояд либос бихарад. И чӣ программа аст? И чӣ ҳукуматдорӣ аст онатоновбара? Шумо фикр мекунед, ки аксар падар модаро бечора касалӣ доранд, маиб доранд, намедонанд, наметонанд, ҷои кор нест дар ватан. 700 сомон, 800 сомон, 1000 сомон ойлик мегира муаллим, 1000 сомон, 800 сомон ойлик мегира. Худат паданалат ба даҳанат гуфт, ки муаллим 700 сомон ойлик мегира. Дар киҷо дар сари бо либоси ягона кардан аст? Та ҳарром, як бор фикр мекунӣ, ки ту чӣ кор кардестӣ? Як бор кам тарака гини она шо бара дару дурун тапак нест ба фикр мохи, ё дар кӯдакӣ гигов хӯрда калон шидагӣ, ранггов шидагӣ. Як бор фикр ки куҷо болои сари нави камбағал ман маҷбур мекунам ки бояд и дар мактаб либоси ягона пӯша биёяд. Чизе ёфти пӯш биё, калуш мепӯшӣ, патинка мепӯшӣ, кунилич меёй, биё лиш бихон, илм биги, савод биги бачам, шумо ояндаи Тоҷикистоне, шумо бояд бисозем. Он кӯтиге сикаи охи намешава и тариқати канса кансо. Намешава он сикаи сенохи дигари тари тоқат када. Куҷо маҷбур кардест инам камбағалора? Ӯ кӯдак бечора 3 моҳ рафтааст дар ғишти хом рехтааст. Дар лави забр. Чӣ кор мекунӣ? Пул ҷамъ кунам, дар сентябр ба худ ман либос бигирам, мактаб бирам, либоси мактабӣ мегирам, чизи отменить ки мактаба раст наметонӣ, нахуй ту дар болои сари мардум зулм мекунӣ, нахуй ту зулм мекунӣ. Отменить ки мактаба, нахуй дар кор нест дар мактаб. Мефаҳмӣ амира? Ки дар кор аст ин мактаб? Она ну кӯтиге сискаи наберата бибин, пӯшидаги либосша бибин, эмблемоша. Ранг сискаи чӣ ба ӯ ягона намепӯшад? Чӣ ба ӯ ранги мардум намепӯшад? Э ба худо девона меша, э я хел вақт. Мефаҳмӣ? И кори осон нест на самом деле. Фикр карданира. Ҳача гудако бояд мактаб раванд. Ма ҷарроҳӣ шидаги нест пул. Кор кадестане. Бачата ақл дорӣ он кӯтиге сискаё надорӣ ту? Як бор фикр мекунӣ ки ҳами ай куҷо ёфтестани мардам? Падан ҳалад як қили данғара билят ту нан сискек авқота ҳалол шикама сер шидагӣ нест. Ту имрӯз чӣ хел омадаи даст болои сари мардуми тари зулм дорӣ? Дар кунат либос надошти, паданалат президент шиди, костюма худат қоил шидести, талбида пӯшидагӣ, ту гадозода дар встречи костюми талбидагӣ қати рафтагӣ. Ту имрӯз фикр намекунӣ ки мардум ана мо аҳвол дай. Ай куҷо меёва ин мардам? Як бор ҳамирам фикр мекунӣ ту? Ту гадозода имрӯз мардума ай соли 90 аҳволи бад доварда расондӣ. Ин мардум бояд ба номи 5-6 кӯдакча ту мехостагӣ либоса бояд ё бихаранд. Мефаҳмӣ амира? Як бор фикр кардеси ки ай куҷо ёванд ин мардум? Хайку ту гадозода соли 90 ку надоштӣ, ҳамун сессия рафтанда ай ҷурат костюм харид талбидӣ, ай ҷурат кирта талбидӣ, ай ҷураи дигари брук талбидӣ, ай ҷураи дигари туфли талбидӣ, ай як таи дигараш наски талбидӣ, нуки наски даридагӣ бад ҳамун шабу рӯз. Додоҷо Атовуллоев ҳамун намё катра дод. На наски даридагӣ гуфт ку, ҳамун сессияда нуки чилики ҳами даридагӣ бад наски. Наски надошт, наски даридагӣ қати рафтагӣ бад. Ман ин секрет ай додоҷон фаҳмидам, гуфт ки ҳамун сессияда ира наскиш даридагӣ рафтагӣ. Бая наски даридагӣ паданалат сессия рафтӣ. Имрӯз мардум анамо аҳвол дан. Чӣ хел ту болои сари мардум зулм дорӣ чиза? Мегӯянд ку шикамсер кай парвои шикамгишнара мекуна, айнан ҳамин гап ба намиҷа тааллуқ дорад ки ин шикамсер аст, ин парвои шуморо намекунад ки ин мардум бояд чӣ кор кунад. Барои ҳамо дар ватани мо як президенти одил дар кор аст ки мардумӣ бошад. Мардум битона фардо бигиранаш ку, бигӯянд ки инами рӯз ту нелегитимни, тамом. Иди нахрен ша иҷа бигӯ. Бигӯянд инами мешава президент, тамом. Ира бояд мардум интихоб кунад. То агар интихоб дар дасти мардум намезана, яъне ки ино худошон интихоб мекунанд дар болои сари шумо ва чортае ки ба ном милиса пагон пӯшидагӣ, дар сари китифошон пагон задагӣ, ба ном армия автомат лақмара дода, телевизор қати рӯзи дурӯз пропаганда карда, вода телефони Самсунг ҳам иҷозатшон намедиҳад, ақаллан сенсорни, вода кнопочни телефона, барое ки интернет надорад. Милисода мумкин нест телефонҳои сенсор ютуб бигиранд. Ӯ махсус ҳамун калонош мебинад, майдашӯидашда мумкин нест. Фақат на телефон, на кнопочни қати якдигар қати гап мезанед. Дар мағзи сари шумо Эмомалӣ Раҳмон рӯзи дурӯз пропагандаш таҷовуз мекунад. Ин пропаганда Эмомалӣ ҳам нест, барое ки гусала намедонад чӣ кор карданша. И куратори и Кремл аст. Кремльский куратор дар уҷа шиштагӣ ёра полный управлять мекунад. И фақат ҳам рақс бозӣ қати саргардон шашлик хӯрдан қати. То ин чиз ҳаст, то мардум ира ба дасти худаш намегирад, аҳволотон аз иам бад шидан мегирад. Ман гуфтам, ку баъди ҷанг мардум отопление ш кор мекард, баъди ҷанг мардума свет аш намемурд, баъди ҷанг мардум ҳақ доштанд, ки гандум кунанд, замин бигиранд, об биёранд. Имрӯз шуморо заминотона майдастат гирифтан, пистатона, писта чукрӣ чинда наметонед, чукрида қонун бировардаги аст. Имрӯз шумо замин надорен, ҳақ надорен дар ватани худтон бикорен, я чи бихӯрен. Чи аз домоди Эмомалӣ, аз духтари Эмомалӣ, аз хидаи Эмомалӣ замино иҷода ҳечи ҳақ надорад гӯсфандтона бичавонед. На танҳо инсоният, ман мегӯям, ку мо молам доштем, ҳолам доштем, қалғо дар боло хеле зиёд чизо доштем, аммо аз танқис будани замин, заминора ки ҷиқидан омадан, гирифтан, гирифтан, ҳақ надодан гӯсфанд бичаронем. Шир, қатиқ, қаймоқ бигем, ин чизо ку, тухм, ҳам қадар мурғ проблема набуд. Мо фурӯхтани тухм, фурӯхтани шира барои худмон шарм медоштем, медодем. Ҳамта мардум меомад, қатиқ чакао мекардан. Момомон, ёд дорам, халта халта чакао мекардан, ай район меомадан. Мисол, дӯстое ки аз район, аз ҷои ҳаворӣ, бародарои тоҷикзабоно меомаданд, халта халта чакора медоданд, ку мегирифтан, мебурдан хонаошон. Яъне ки ин чизо проблема набуд. Аз поён мардум гов гов мехариданд, медоданд болода, мегуфтанд: «Нигоҳ кунед». То имрӯза бигем, ки то ҳамон вақте ки то ҳамин наме система шидана, мардум қалғо аз ягон ки нагуфтааст, ки барои говт пул бите, ман мечаронам, барои пул бите. Не, тарини ҳамун дурнода намедонистам, гов аст ки буд, гусала аст ки буд, ҳамин қадар серӣ буд. Не ки ҳамуро ҳамаш ҳам хел ҷиқидан, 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 ҷиқидан овардан, мардум диге чарогоҳ намонд. Сари гӯсфандотонам налог баст, сари говотонам налог баст. Гӯшт дар бозор, арзонтарин чиз дар Тоҷикистон гӯшт буд, проблема набуд гӯшт. Не ки омадем, ки гӯшт ба ай нархи тилло боло шид, 1 грамм тилло арзонтар аз 1 кило гӯшт шид. Яъне ки ҳам хел ҳозира мясной золото бигем, нефта чёрный золото меган, пахтара белый золото меган ку, яъне ки ира мясной золото бигем ҳам дар Тоҷикистон туғриш мешавад. Мясной золото шид да, дигар мардум позволять намекунад барои худаш гӯшт бихӯра, як чиз бихӯра. Барои чи? Барое ки заминора ҷиқидан специально, на худаш мекунад, на тра кардани мемонад. Замин чарогоҳ нест, мардум оста оста гов молша фурӯхтан, киштан, хӯрдан, фурӯхтан, фурӯхтан, тарк кардан минтақо, қишлоқора. Қишлоқо мурд. Шаҳра таъмин мекардагӣ и минтақаҳои қишлоқ аст. Вале баъзе шаҳрҳои натари гап мезананд: «Мо дар шаҳр калон шудагем». Шумо нони қишлоқ қати калон шудагем, шумо шири қишлоқ қати калон шудем, шумо қатиқи қишлоқ қати калон шудагем. Агар дар шаҳр намбоши ку, ту на нони навҷа қати калон шудагӣ, дига тари гап назанем. Яъне ки ин чизо буд. Ва чӣ кор кард? Ин чизоро аз байн бурд, то ки мардума гушнагӣ биёрад. Бовар кунед, баъди 90 солҳои ҷанг як танқисии нон шид, танқисии нон шид, чой, нон, макарон. Барое ки мо тайёр набудем ин чизда. Медонем, чӣ ба тайёр набудем? Барое ки мо производить намекардем ягон чи. Мо фақат ҳам хӯрда хоб рафтан омӯхта будем. Мехӯрдем, почамона дроз мекардем, ҷарт мегузидем, хоб мерафтем. Отои мо ҳам хеле буд, бобомо мезадан ку, баъд мегуфтанд, баъд мегуфтанд: «Чойи кабута биёр, ак чоя биёр», ки нашид, як гӯсфанда задагиан, охи чой мехӯрд. Ино производить да тайёр набуданд, яъне ки ҳамин хел ҳолат да тайёр набуданд, ки резко худшон ба даст бигиранд, макарон бироранд, гугирд бироранд. Ин чизо ҳамаш мода привозной буд. Ҷанг кишид, граница ҳо маҳкам шид, давлатҳо тақсим шидан гирифт. Бале, дар иҷа любой инсон страдать кард, барое ки мо надоштем ҳамон чиза, производителя. И ягон Эмомалира шоҳу шоҳонагиву шафоату вафош нест, ки Тоҷикистон и хеле шида бошад. Ҳамаи ҷо ҳам хеле кризис дазад, барое ки заводо остановка шид, бунт шид Россияда, ҳатто ки гугирд мебировардагӣ завод, одамо кора партофтан рафтан, ҳамаи ҳамин чиз остановка шид, дефицит шид. Ва ӯ чиза мо надоштем худмон производить кунем, танқисида задем. Имрӯз мо мустақил ҳастем, 30 сол шид, якба мустақилем, аммо то имрӯза ҳозирам мо ҳичи намебирорем, ҳозирам ҳичи намебирорем, ҳозирам ҳамта хов. Ҳозира мо привозной мехӯрем, ҳозирам фарзандомона равон мекунем, бирава ғуломӣ куна, дар дигар ҷо кор куна, пула роӣ куна, мо бихарем, бихӯрем, хӯравем. То имрӯз 30 сол мешава, на 20 чанд сол мешава, отоплениёро киштан, 20 сол мешава қариб. Отоплениё кишт, свето кишта шуда. Не ки я таймо ку ниқ нагуфтем. Барои чӣ? Барои ки мо табиат ҳамун хов карда хӯрдан омӯхтаем. Отомонам ҳами одата доштанд, бобомонам ҳами одата доштанд ва имрӯз ҳам одат дар мо ҳам аст. Фақат мерем кӯчаи касеро мервоем, 4 танга меорем дар хона, ё чиқриро меканем, меорем 4 танга дар хона, мехарем ай бозор, меорем, биё аки бихӯрем. Халос. То имрӯз мо фикр намекунем, ки мо бояд производить кунем. Бояд мо производитель бошем. Мо фақат потребителем. Биё бача. Картошкаро ай Покистон биёр, қаламфура ай Ҳиндистон биёр, помидора чиша, болгариша аз Афғонистон биёр, мо мехӯрем. Ай Хитой ролтон биёр, ролтон мехӯрем. Халос. Иҷа айб дар худи мо ҳам ҳаст. Ва ин ҳукумат бозам кӯшиш кард, ки бозам мо бесаводтар шем ва лопаткаву ҷоруб дар даст, ки ҳам гапо ручной работа, капат ламат, барое ки ин чиз барои Россия да коргар дар кор аст. Урусам ҳам хеле як бигем хурдахоравак аст, иё ҳам ҳеҷ кор намекунанд. Барои ҳам ҳамин ҷо омадан задан оз ин аҳволашон, беғарзи ракета сохтан дига ҳеҷ кор наметавонанд кардан. Ҳамунорам имрӯз биромада истода специалистҳо аз Америка ва аз Германия ва аз Италия ва аз дигар ҷо специалистҳо омада ҳамун ракета ва ҳамун чизҳоро сохтагӣ будааст, яъне ки коркар кардагӣ будааст. Ин ҳеҷ ҳеҷ кор накарда буданд. Фақат русский Ваня дар даст бутулка имрӯз задан, гуфт ки ҳамун гапо 30 000, 40 000 қариб инвалид доранд. 30 қариб таи 40 000 ай Украина инвалид бурдагӣ. Ана ки шумо чӣ фикр мекунед? Ҳамаи ҳамин инвалидҳоро Россия ҳамин як ҳаёт дига пенсия дода мехӯрона хов меравона. Нахрен ҳеҷ када дар кор нест. Россия худаш 150 000 аҳолӣ дорад. Рӯз як братан қати гап задем. На самом деле рост гуфт. Ӯ 150 миллион аҳолӣ дорад. Аз ҳамин 25 миллионаш дар хориҷ зиндагӣ мекунад. 25 миллион шаҳрванди Россия дар Амрико, Хитой, Япония, дигар дигар давлатҳо да зиндагӣ мекунад. Наме Россияда зиндагӣ намекунад. 25 миллионаш. 25 миллиони дигараш алкаша. 25 миллион дармоед алкаша. Уже 50 миллион нест, 100 миллион мемонад. Ана ки биза ай кампир 15 миллион дига пир кампир доранд. 15-20 миллиони дига кӯдак доранд. Ана ки боқимондаша тақсим ки занаки мардак дар ду тақсим ки. 70-75 миллион рафт, минус чӣ? Ана мондагӣ 75 миллион дига та ду тақсим ки. Халос, ин надора ҳечи, ӯ дурӯғ аст ҳамаш. Имрӯз барои ҳамоам ки урус намбра гуфта бурята чеченора пихат кардестам, бимбирен шумо онатон қати бимбирен бирен, урус намбра гуфта уруса сохранить кардестам, ки насли рус намбра. Ва ҳеҷ ка вода пенсиям намета. Ранги ҳамун Сталин барем, баъди ҷанг нахрен столько инвалидов, кто будет кормить, кто будет за ним смотреть, давай нахуй, уничтожай гуфтагӣ барем. Ҳама ёра укол мекунанд, баъди 5 сол, 3 сол баъд мемиранд, мераванд. Ҳама ёра мезананд укола, ин маи ба ёхи куҷо меравад? Ховаям хона, да уколиш мекуна, 3 сол баъд оста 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 то дила меа, остановка мезана, остановка сердца, намедонам як чиз. Ҳама ё мемиранд, мераванд. Ҳамаш барои тухмӣ, барои поколение ояндара герой кардан, дражит, раздражить кардан, вот это вот наши герои, вот руку отдал, жизнь отдал, ноги отдал. Шояд як 300-та, 400-таша бимонанд. Барои тухмӣ оянда бо барои мардума нишон додан. Тамом, дига ҳамаша мекишанд, мепартоянд. Кадом дурака гуфти ҳамон гапо 30-40 ҳазор инвалида ойлик мета, мега бихи ховра. Ёли дальше ҳозираш да қадар 30-40 ҳазор инвалид дорад. Оли то охира 100-200 ҳазор инвалид мешавад. Мефаҳмед? Ки 300 ҳазор, 200 ҳазор инвалида бигем ки нон мета. Ай налог просто так Путин ҳам ай амира пул мета, бихрен, хов равем гуфта, ина мета, ина бовар кунед, ҳамаша укол мекунанд. Ами як сол баъд, 2 сол баъд ҳамаш, Аллоҳу акбар, мераванд, мебаранд больницада, анализда, военный больницада ята уколакш мезананду мега, 4 сол баъд тамом, рафт. То 4 сола устоста дурунша хароб мекунанд, мераванд, Аллоҳу акбар, ҳеҷ ка ёра намепурса дига, ҳеҷ ка ёра намепурса. Инами хел система аст. Шояд сад ҳазор одама ӯ 50 сола, 70 сола маро бибинам, 50, 70 соли боқимондагида Путин барои ёра 70, 80 ҳазори ойлик мета, ки бихрен, хов равем. Уна дидем, якта пеши автобус омада, по надора, мега: «Ёрдам битен, автобус биром». Автобусчи мега: «Не, чӣ кор кардӣ?» Мега: «Я воевал». Мега: «Я рад за тебе, что воевал. За что воевал?» Мега: «Где ты ноги потерял?» Мега, даже поша дар Украина гум кардага, изо мекаша, ки бига, ки «Я за родину воевал». Мега: «Где ты, мега, воевал?» Мега: «Где потерял ногу?» Автобусчи мега, ёрдам намета, мега: «Иди нахрен отсюда». Мега, дара маҳкам мекуна, мерава. «Ты не за родину воевал, мега, ты за оккупация воевал, да, и ноги потерял. Пусть тебе, мега, дает личный машина и катайся на свою личную машину». Ку амёда метан ягон инвалидский мошин, метан амёда ягон ташта, ҳеҷ кадомишта намета. Так что ё ҳамаш дуруған, фантастический фильм ҳастанд. Диден, ай мактаб то Россияра камбудиша гуфтам, ё ҳамаш я фантастический фильм аст. Просто ё худшон худшона угробить кардестанд, населениешона чӣ кардестанд, кам кардестанд. Барои ҳамун урус роӣ намекунанд, кӯшиш мекунанд бурят роӣ кунанд, қалмиқ роӣ кунанд, чечен роӣ кунанд, дигар дигар миллатҳоро пихать кардестанд, ки ҳамунҷо бимбирена, мони урус намбира. Уруса роӣ накардестанд, як тадита дорад дар дирношон. Ҳамун як журналисти Украина ҳамун съёмка кардеста, ҳамаш бурят, қалмиқ, намедонам, дигар дигар миллатҳо. Мега: «Кани русо? Охи русский мир да шумо чӣ мекунед? Ту причём ина? Ту буряти, ту қалмиқи, ту дигар дигари, ту чӣ кор кардеси дар инҷа? Ку русский мир? Русский ҳаст? Нест русский дар дурношон». Барое ки русскиёра сохранить кардестанд, ки русскиё шумо намбире, оно бимбира за русский мир. Так что инем хел аст, ҳамватанои азиз. Камбудӣ ҳал дора масъала, фақат ира бояд мо шумо дар сари фикр кунем ва бигем, равем, ин масъаларо бибинем. Яъне сохтани роҳҳои канатӣ и миллионҳо талаб намекунад, миллиардҳо талаб намекунад. Ба мо як ҳадди ақал бигем, ки мешавад, ки барои мардума зимистон, тобистон ва ғайра вақтҳо мардум поён фуромада, боло биромада битонанд. Ҳалли масъаларо дидан, ҳаллеро ёфтан мушкил нест. Ва мактаба гуфтам, мактаба парлумон чӣ хеле либос мепӯшад, ҳархела аст, мактабам ҳархела мепӯшад. Ва харидорӣ накунем, имрӯз зулма дар сари кӯдаки 7-сола накунем. Имрӯз фақат қонун, конститутсия гуфта, ротона сиё карда, дар сари кӯдаки 7-сола қонун набурорем. Ин масъаларо бояд мо шумо сараш фикр кунем ва ҳал кунем. Ба ҳар ҳол, ташаккури зиёд, ки 1 соат 13 минут вақти шуморо гирифтам. Шумоам вақти худтон 1 соат 13 минут сарф кардем, мара гӯш кардем. Фикру назари ҳар яктаи шуморо зери коммент интизор мешавам. Яъне ки фақат аз шумо як хоҳиш аст: навора просто поделить кардан, ягон фейсбукҳои левый ҳуй кунем, як фейсбуки левый дига ҳуй ки, чӣ фарқ дорад, дар як телефон чанд фейсбук зада мешавад. Як фейсбуки левый ҳуй ки, намедонам, Чиқригинов, намедонам, Баландалӣ мемонӣ, номта ягон як ном мекунӣ, просто поделить мекунӣ ҳамон чида, группода, через ҳам фейсбука, ҳам фейсбуката тақсим кун. Хулас, агар тарсӣ, агар натарсӣ, ба ҳамон номи худат тақсим кардан, яъне поделить ки, то ки мардум бибинад. Мо заложники як системаи тупой ҳастем, мо бояд аз ин заложникӣ биброем. Барои биромадан бояд мо сари масъалаҳо, сари фикрҳо, сари, бигем ки, суханҳо бояд сарҷам шем, як шем. Кадоми фикра поддерживать мекунем, фикр назари худтона бинависем. Фақат мошолло гап нест. Худо шифот бита. Э, гап нест, шер нар, гапи зур гуфтӣ. Не, шумо илова кунед он чизое, ки шумо гуфтанӣ доред, ман гуфтагӣ нестам. Шумо ӯро бинависен: ина иҷа и хел аст, не, и хел аст, и хел кардан дар кор аст. Пешниҳодҳои худтона бинависен дар коммент. И ина хел мешавад, агар ки шумо пешниҳодотона бинависед. Так что, дӯстои азизам, поли рост газ шаку то полика меҷиқем, рула сар метем, вперёд, ба пеш. Бояд мо ватана халос кунем, бояд мо ватана озод кунем, бояд камбудиҳои и ватана, и миллатмона худмон сарҷам ҳал кунем. Бояд мо раҳбари худмона худмон бояд ихтиёр кунем, на ин ки кадоми худча дар болои сари мо раҳбар ё ки фарзанди худча дар болои сари мо раҳбар ихтиёр куна, назначить куна. Ин чиза бояд мо аз байн бигирем, партем. Ташаккур барои диққатотон. Саломат, сарбаланд ва хонаобод бошед. Интизори фикру назари шумо зери коммент мешавам.